ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикони ютуб канали самимона тв. мо имрӯз дар фейсбук як шеъреро аз шоираи шинохтаи тоҷик Хиромон Неъматзода мо пайдо кардем, ки дар бораи онҳое аст ки лабҳои нозукашонро сӯзан мезананду мехоҳанд лабҳояшонро ғавз созанд, ба дили мардон худро маъқул созанд, кӯшиш кунанд ки мардон онҳоро дӯст доранд. шоира дар ин шеъраш якаме мазаммат кардааст онҳоеро ки лабҳои худро сӯзан мезананд, мехоҳанд ғавз бикунанд. он лабҳое ки чун гул худованд ба онҳо ҳадия кардааст, мехоҳанд сунъӣ зебош созанд. дар ҳамин маврид як шеъра барои шумо мехонам. фикр мекунам ки шумо ҳаргиз намегузоред ки завҷаи шумо, хоҳари шумо, касе аз пайвандони шумо ба хотири сунъӣ зебо кардани худаш лабҳояшро укол бикунаду лабҳояшро ғавз созад. лабҳои нозукро агар ҳар гаҳ ба сӯзан мезанӣ, оташ ба манзил мениҳӣ, санге ба равзан мезанӣ. ҳусни Худододат чӣ шуд? ҳусни Худододат чӣ шуд? месозияш зеру забар, ту бурма месозӣ, лабу ҳарфе зи ман-ман мезанӣ. ҳамчун гули сунъӣ дигар ҳаргиз надорӣ рангу бӯ, на ту зин ороишат худро фақат кам мезанӣ. имрӯз гар андар чаман якам ту ҷавлон мекунӣ, фардо вале пажмурдаву сад оҳу шеван мезанӣ. эй бехабар, бар хештан якдам нигар, шарму ҳаё гум кардаи кам бар фурӯтан мезанӣ. лабҳои нозукро агар ҳар гаҳ ба сӯзан мезанӣ, оташ ба манзил мениҳӣ, санге ба равзан мезанӣ. ин шеъре буд ки барои шумо пешниҳод кардем ва фикр мекунем ки шумо ҳамеша зебоии асил, зебоии табииро дӯст доред. ҳаргиз майл ба онҳое намекунед ки худ сунъӣ зебо месозанд, ба лабҳои худ сӯзан мезананд ва мехоҳанд ки дар назари мардон зебо ҷилва созанд. саломат бошед.